коркарди ахбороти оперативӣ ба нозирони минтахавии милисияи шаҳри Хуҷанд имкон дод ки наздик 700 килограмм гӯшти муҳлати истеъмолаш гузаштаро аз манзили соҳибкор мусодира намоянд. ҳамчунин соҳибкоре дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров хокаи ҷомашӯии пасифатро дар борпечҳои маъруф ҷойгир намуда ба фурӯш баровардааст. амали мазкур аз назари милисия пинҳон намонд. фаъолияти соҳибкорӣ набояд берун аз чаҳорчӯбаи қонун бошад, зеро дер ё зуд амали ғайриқонунӣ ошкор ва ба шикасти муваффақияти тиҷорат боис мешавад. нозирони минтақавии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд ҳамин гуна фаъолияти паси пардагии соҳибкори инфиродӣ Суҳроб Авезов, сокини шаҳри Хуҷандро ошкор нисбаташ дар асоси моддаи 209 кодекси ҷиноятӣ барои истеҳсол, нигоҳ доштан, интиқол ё ба соҳибияти каси дигар додани мол ва маҳсулот, ки ба талаботи бехатарӣ ҷавоб намедиҳад, парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. ахбороти воридгардида дар хусуси нигаҳдорӣ ва коркарди маҳсулоти гӯштӣ ҳангоми санҷиши хонаи соҳибкор тасдиқ ёфт. Якчанд намуд маҳсулоти гӯштӣ муҳлати истеъмолаш гузашта, ки вазни умумияш 694 килограммро ташкил медиҳад ва 40 адад сихкабоби қимагии нимтайёр маҳсулотест, ки ба талаботи бехатарӣ ҷавобгӯ нест ва дар дохили сардхона ва яхдонҳо нигоҳдорӣ мешуд. ба фарзияи оперативии маҳсулоти муҳлатгузашта ба гӯшти аз калла ҷамъоварӣ шуда омезиш дода шуда, аз он қима тайёр карда мешавад ва ворди бозори истеъмолӣ мегардад. сурхии гӯшти калла ба қима намуди тоза дода фиреби маҳзи истеъмолкунанда мебошад. амали мардумфиребонаи боз як соҳибкори дигар, ки хокаи ҷомашӯии пассифати яклухтро дар халтачаҳо бастабандӣ намуда ҳамчун моли хушсифат ба фурӯш мегузошт, дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз тарафи кормандони шӯъбаи мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддири раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ошкор гардид. ҷамшед Шарипов, соҳибкори инфиродӣ моҳи апрели соли 2019 хокаҳои ҷомашӯии истеҳсоли Ӯзбекистон бо номи Тирол, Шабнам ва Билманро ба даст оварда бо мақсади фиреби истеъмолкунандагон дар хонаи иstiqomatиаш воқеъ дар ҷамоати деҳоти Унҷин, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ғайриқонунӣ дар халтачаҳои 280 граммаи хокаи ҷомашӯии намуди Беркут истеҳсоли Ҷумҳурии Халқии Чин ҷойгир намуда барои фурӯши чакана ба дигар соҳибкорон дастрас намудааст. хокаҳои ҷомашӯӣ аз соҳибкор Шарипов гирифта шуда зиёда аз 30 тонна мувофиқи хулосаи маркази Тоҷикстандар дар вилояти Суғд муҳлати истифодабариаш гузашта ба талаботи стандартӣ ҷавобгӯ намебошад. ҳаракатҳои сохтакоронаи фиреби истеъмолкунанда ошкор ва аз рӯи ҳодисаи ҷиноятӣ бо моддаи 294 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст.